ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. агар шахси нодоре худро дар сафар хоб бубинад, сарватманд мегардад. нафаре ки дар хобаш ба сафар мебарояд, аз як вазъият ба вазъияти дигар мегузарад. баъзан хобе ки дар он аз сафар бармегарданд, нишонаи аз гуноҳҳои худ, тавба кардан аз гуноҳ, худдорӣ намудан ва ниёзҳои худро ҳосил намудан аст. рафту шахси бемор хоб бубинад ки ба роҳи дур ё мавзеи ношинос баромадааст, ин нишонаи марги инсон аст. ҳамзамон сафару сайёҳат дар хоб ҳамчун душворӣ ва машаққат табир мегардад. яъне сайёҳат дар хоб аз тағйиротҳои бузург огаҳӣ месозад. чоҳ. нафаре ки дар хона ё ҳавлии худ чоҳро хоб мебинад, зиндагии серу пурнасибаш мегардад ва баъди мушкилиҳо аз ҷои сабукӣ эҳсос менамояд, ки тамоман интизораш набуд. хоб дидани чоҳе ки аз он ҳама истифода мебаранд, нишонаи хушнудӣ баъди мушкилиҳо ва ғаму ғусса аст. агар нафари ниёзманду корафтодае дар хобаш аз чоҳи замзам об нӯшад, орзуву омолаш амалӣ мегардад. баъзе уламо баронанд, ки агар мард дар хобаш чоҳро хоб бубинад, бо нафари шинос мешавад, ки барояш хушбахтии зиёде ҳадия менамояд. кандани чоҳ дар хоб аз оиладоршавӣ далолат медиҳад. чоҳ дар хоб зан аз сериву пуррӣ ва ҳомиладоршавӣ мужда медиҳад. рафту оби чоҳ аз ашки чашмони зан пур мешуда бошад, ҳушдор аз бачапартоӣ аст. дар хоб аз чоҳ об нӯшидан маънои онро дорад, ки шахси чунин хоб дида аз дороии зане истифода мебарад. дар хоб ба чоҳ афтидан фоли неп надорад. он таҷассумгари марг барои шахси бемор, зиндон барои афроде ки душман дорад ва ғарқшавии киштӣ барои мусофир аст. рафту дар хоб оби чоҳ тоза бошад, бо он афтодан фоли нек аст. рафту чоҳ хушк бошад, маънои наздик шудани маргро дорад. дидани чоҳи вайронаву валангор аз наздик омадани марги зане шаҳодат медиҳад, ки барои шахси хоб дида хеле азиз аст. хоб дидани чоҳе ки обаш мерезад, аз фош гаштани сиру асрори инсон ҳушдор месозад. дар хоб аз чоҳ бо сатҳи об гирифтан аз шунидани хабари хуш мужда мерасонад. табларза. дар хоб худро дар ҳоли табларза хоб дидан аз қарз халос шудан аст. зеро дар ҳадис гуфта мешавад, ки табларза гуноҳи инсонро пок месозад. баъзан табларза дар хоб ба маънои амалӣ гаштани қавлу ваъда аст. баъзе олимони таъбиргари хоб бар он ақидаанд, ки табларза дар хоб ягон нишонаи нек надошта рамзи марг аст. боз мегӯянд, ки агар нафаре дар хобаш табларзаи сахтро эҳсос намояд, барои гуноҳ содир накардан истодагарӣ мекунад. бозгашт аз сафар. аз сафар баргаштан маънои аз ғаму ташвиш ва бадбахтиҳо раҳо ёфтанро дорад. чунин хоб баъзан метавонад нишонаи аз гуноҳи содир намуда пушаймоншавии шахси хобдидаро таҷассум намояд. ин буд боз ҳам якчанд масоили таъбири хоб баён намудем. худованд нигаҳбонатон бошад.